ба барномаи хабарии радио Озодӣ хуш омадед. Имрӯз 7 апрел аст ва ман Шалогул Хоҷа дар пахши мустақим дар студия бо шумо ҳастам. Дар 15 дақиқаи баъдӣ атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат мекунем. ҳукме ки ҳамаро норозӣ гузошт. додгоҳ ноболиғеро ба 10 соли зиндон маҳкум кард. наздикони кушташудаҳо ва ҳамҷониби маҳкумшаванда эътироз доранд. درخواستای ما رد کرده هم درخواستای کردیم ما رد کرده. гар дасти фитодаe бигирӣ дар давраи карантини дар Русия дасти афроди хайрхоҳ ба мардуми ниёзманд мерасад. боми мактаб куҷо шуд? Аз мактаби ҷашние ки бо пули бонки ҷаҳонӣ сохта буданд акнун 4 девори валангор мондааст. куҷо буданд ки омада дар як шабона рӯз ханда бурданд боми ҳамин мактаба. Намедонам ба куҷо бурданд. аммо шурӯъ мекунам аз як хабари дигар. бо гузашти як ҳафта аз оғози мавсими баҳории даъват ба артиш аллакай аввалин наворҳо аз аблава дастрасии радиои Озодӣ шуд. навор дирӯз дар ноҳияи Шоҳмансури Душанбе сабт шудааст. дар видео дида мешавад ки як гурӯҳи мардон бо мошини опел ҷавонони зоҳиран сину соли даъвати ҳарбиро иҳота карда маҷбуран ба мошини худбор ва аз ҷои ҳодиса ҳаракат мекунанд. вазорати корҳои дохилӣ ҳузури милисаҳоро дар лаҳзаи аблава рад кард. вазорати дифоъ мегӯяд наворо меомӯзад ва нисбати дастан дар корони аблава чораҳои зарурӣ меандешад. зимнан дӯстони кулли Тоҷикистон қаблан гуфта буд ки дар пайи мавсими даъвати соли гузашта ки шикоятҳо аз аблава зиёд буданд 34 тан аз раҳбарони комиссариатҳои ҳарбиро ҷазо доданд. додгоҳи олии Тоҷикистон баъд аз мурофиаҳои тӯлонӣ имрӯз ҳукми худро нисбати як наврази 16 сола эълон кард. ӯ ба чанд моддаи кодекси ҷиноӣ аз ҷумла куштор муттаҳам мешуд. додраси парванда мегӯяд дар ҷараёни тафтишот ва баррасии парванда гуноҳи навраз тасдиқ шудааст, аммо аз ҳукми додгоҳ на танҳо пайвандону адвокатҳои маҳкумшуда балки ҷониби ҷабрдида низ розӣ нестанд. Алишер Зарифӣ ва Амрдин Олимов эълони ҳукмро пайгирӣ доштанд. додгоҳи олии Тоҷикистон наврасеро ки дар куштори 2 нафар дар яке аз истироҳатгоҳҳои ноҳияи Варзоб муттаҳам мешуд ба 10 соли зиндон ҳукм кард. Шаҳло Ваҳобзода додраси додгоҳи олӣ зимни қироаи ҳукм гуфт ки ин ноболиғ ба 3 моддаи кодекси ҷиноӣ яъне дуздӣ, раҳзанӣ ва куштор гунаҳгор дониста мешавад. эълони ҳукм ва 10 сол зиндонӣ шудани ин наврас норозигии ҳам ҷониби маҳкумшуда ва ҳам ҷониби ҷабрдидаро ба бор овард. онҳо мегӯянд ки дар рафти мурофиаҳои судӣ чанд дархосташонро додрас нодида гирифт. ман вообще ҳукма қабул намекунам, барое ки ҳақ рафтагӣ нестай суд. ин кӯдак нестай, ин кӯдак 4 нафари дигар писари моро киштагиям. 4 нафар кардагиам. мо ин кӯдак шубҳа надорем. ин кӯдака бегуноҳа 10 сол додан. мо тамоман аи суд розӣ нестем. волидони ноболиғи маҳкумшуда ки пас аз эълони ҳукм зиёд эҳсосӣ буданд, таъкид намуданд ки ба ҷинояткор будани писарашон боварӣ надоранд ва тасаввур намекунанд ки ӯ чунин як ҷинояти сангинеро содир карда бошад. ما درخواست کرده بودیم از судя ки дилро ақиб гардона. одамое ки на самом деле карданд ҳамин корро биошинанд. درخواستای ما رد کرده هم درخواستای کردیم ما رد کرده. вакили дифоъ ва наздикони маҳкумшуда аз ҳукми додрас изҳори норозигӣ намуда гуфтанд аз болои он ба зинаҳои болоии додгоҳӣ шикоят хоҳанд бурд. ҳатто дар табаре ки олоти содири ҷиноят эътироф шудааст, изи дасти ӯ кӯдак нест. дар трезае ки гӯё ки вай баромада рафта бошад, изи дасти кӯдак нест. баъд аз ҷиҳати ҷинсӣ ҳам вай наметавонад ки онҳоро кашола кунад ё ки онҳоро куштор кунад ва ё паша набуданд ки дар парванда камбудиҳои ҷиддӣ зиёд дида мешавад, аммо раискунандаи мурофиаи судӣ ба ҳамаи камбудиҳои парванда чашм пӯшида ноадолатона нисбати зерҳимояи ман ҳукм бароварда ҷазо дар намуди 10 сол маҳрум сохтан аз озодӣ таъин карда шуд. мо бо ҳукми баровардаи раискунандаи мурофиаи судӣ Ваҳобзода Шаҳло норозӣ мебошем ва мо ҳатман шикояти кассатсионӣ менависем. ҳарчанд ҳарду ҷониб қарори додгоҳро ноодилона арзёбӣ намуданд, вале додраси парванда Шаҳло Ваҳобзода мегӯяд, ҳукм бо назардошти далелҳои кофӣ ва пурсиши шоҳидон дар чаҳорчӯби қонун сурат гирифтааст.
мурофиаи ниҳоии парвандаи пурсару садо пас аз 9 моҳи баҳсу баррасӣ рӯзи 7 апрел дар додгоҳи олии тоҷикистон анҷом ёфт. Амриддин Олимов, Алишер Зарифӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе. аз тоҷикистон меравем ба русия ки дар он ҷо гирифторони бемории covid-19 зиёд мешавад. яке аз қишрҳои осебпазир дар муқобили ин вируси хатарнок мардуми бехонаву дар ҳастанд. онҳо на боми болои сар доранд ва на саломатӣ ки ба коронавирус муқовимат нишон бидиҳанд. дар чунин шароите дар русия ба мардуми ниёзманд як созмон кӯмак мерасонад, вале он ҳам мисли қатрае дар баҳр аст. искандари хоҷамирзода мавзӯро идома медиҳад. ту танҳо нестӣ. این است پیام سازمان خیریه با نام نچلشکا که روز 6 اپریل برای مردم بیخانه و در شهرهای مسکو و سنت پتربورگ روسیه خلطه‌های کمک بشری را تقدیم کرد. 120 خلطه با کنسرو، مکرون، شیرینی و اشیای سانیتری برای دو شهر عظیم روسیه قطره در بحر است. اما رئیس نچلشکا در مسکو میگوید شاید سازمان‌های دیگر خیریه هم با این چاره‌بینی همراه شوند. дарья бабайкова мегӯяд аҳволи мардуми бехона у дар ки дар русия бо номи бомж маъруф мебошанд хеле ногувор шудааст. ин қабил мардум хона надоранд. дар гузашта онҳо метавонистанд шабро дар истгоҳи рӯи оҳан сипарӣ кунанду дасту рӯяшонро дар ҳоҷатхонаи фурӯшгоҳҳои бузург шӯянд. ҳоло ҳама ҷо баста аст. ҳафтаи гузашта дар русия режими гӯшанишинӣ оғоз ёфт ки то охири моҳи апрел идома мекунад. дарья бабайкова мегӯяд дар шароити карантин роҳҳои маъмулии таъмини мардуми бехона бо ғизо хатарнок мебошанд. мардуми бехона масъулияти заиф доранд. сирояти коронавирус онҳоро бо таҳдид рӯбарӯ кардааст. бар пояи омори созмони ночлешка дар русия то 1.5 миллион шахси маҳрум аз хонаву дар ба сар мебаранд. давлат ҳам барномаи кӯмак ба ин табақаро тарҳрезӣ кардааст, вале афроде ки бо хабаргузории Reuters ҳамсӯҳбат шудаанд шикоят доранд ки давлат дар фикри онҳо нест. зиндагӣ барои сокинони Москав душвортар шуд. من از چیزی خف ندارم، برای من فرق ندارد. من بی آن هم در کوچه زندگی دارم. دولت برای ما کاری را انجام نداده است. روز دوشنبه ستاد مبارزه با کرونا ویروس در روسیه اطلاع داد که در یک روز اخیر 954 حادثه نوی سرایت این بیماری به قید گرفته شده. شماره عمومی مردم گرفتار کرونا ویروس یا خود بیماری کووید 19 به 6343 نفر رسیده است. مرکز سرایت در روسیه شهر مسکو است که در آن کمش 591 گرفتار کووید 19 ثبت شده است. ستاد علاوه کرده است که تاکنون در روسیه از کووید 19 کمش 47 کس به هلاکت رسید. گزارش اسکندر خوجامیرزاده بود. ضمناً در زمان карантин намояндагони маркази тоҷикон ҳам дар русия маъракаи кӯмак ба муҳоҷирони тоҷики ниёзмандро ба роҳ мондаву барояшон озуқа тақсим мекунанд. طول چند ماه اخیر زندگی اکثریت در سراسر عالم به دو تقسیم شده است، تا کرونا ویروس و در زمان کووید 19. ما گزارش‌های زیاد داشتیم درباره آنکه چگونه ساکنان شهرها با این بیماری دست به گریبانند و یا برای پیشگیری از آن تلاش میکنند. حالا با کمک آرزوی کریم میرویم به یک دهات تاجیکستان تا ببینیم خبرهای آخرین روی زندگی آنها چه تاثیر گذاشته و آنها درباره کرونا ویروس چی میدونند. گزارش رو برای یوسفی تقدیم میکند. аз густариши сартосарии коронавирус дар ҷаҳон ва паёмадҳои фалокатбори он ба кишварҳои мухталифи дунё, сокинони деҳоти дурдасти хатлон бештар вақт аз тариқи расонаҳои дохилӣ ва русӣ огаҳ мешаванд. сокинони деҳаи зағиртии шаҳри леваканд аз он нигаронанд ки фарзандони аксари хонаводаҳои ин деҳа дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар русия ҳастанд ва аз хабари расонаҳо огаҳӣ доранд ки ба вируси короно дар ин кишвар ҳазорон нафар сироят шуда ва чанд нафар ҳам ҳалок гаштаанд. از تیبلدورا این عرصه هر جا میزنن که هم خیلی ویروس مثل کسل میشن، هم خیلی تمپراتور بلند، سلفه، قرتک میقپه، هم خیلی که با چی هم رفتن نمیشه به دکتر. баъзе аз сокинони зағиртӣ мегӯянд ҳоло осуданд ки коронавирус ба тоҷикистон наомадааст.
ва бар инанд дар сурати пайдо шудан онҳо низ мисли кишварҳои дигар хонашин мешаванд ва аз маросими тӯю маъракаҳо ва ҳатто дидорбинӣ бо наздикон даст хоҳанд кашид. ягон тӯймӯи шавагар тӯйда намерам. ҳар кахара барои худаш ҷавоб медиҳад. ин касалаку касали бисёр безӣ буда. сайфураи абдуллоҳ сокини шаҳри леваканд имрӯзҳо серкор аст. бо вуҷуди он ки ҳаво сарду боронист бояд корашро анҷом диҳад. ӯ ба сифати ихтиёрӣ роҳҳои пешгирӣ аз касалиҳои сироятӣ ва хусусан коронавирусро ба мардум мефаҳмонад. صحبت میکنیم که پیشگیری با جماعت یک جای نشستن ممکن نیست. تنها صحبت کردن سلام کردن ممکن نیست. با دهانپوش دهانهای خود را پوشیدن چی کردن در کار احتیاط کارانه رفتار کردن خود را احتیاط کردن در کار است. ҳоло дар деҳот мавсими кишту кор ва таҷлил аз ҷашнҳои баҳорӣ است. сокинони деҳаи зағиртӣ зери сояи таҳдидҳои коронавирус ба ҷомеаи ҷаҳонӣ дар ташвишанд, аммо ин вируси нав шеваи муқаррарии кору зиндагии сокинонро тағйир надодааст. дар ҷануби тоҷикистон мемонем. боми мактаби садамавӣ ба кӣ дар кор шудааст? дар раёсати маориф ва илми минтақаи Кулуб мегӯянд ба ин суол то ҳанӯз ҷавоб наёфтанд. бинои ин мактаб замони бо харҷи садҳо ҳазор сомонии кӯмаки билоиваз сохта шуда буд, вале хеле зуд корношоям гашт. сокинони маҳаллаи Саидалӣ Вализода мегӯянд масъулаи ин бинои мактаби садамавӣ ҳадди ақал метавонист барои сохтани чанд симхонаи нав кӯмак кунад. маҳмудҷон раҳматзода гузориш медиҳад. ин вайрона бинои мактабест ки 13 соли пеш бо харҷи ним миллион сомонӣ кӯмаки бебозгашти Бонки ҷаҳонӣ бунёд шуда буд. яке аз биноҳои ҷашни 2700-солагии шаҳри Куло буд. ба гуфтаи сокинони маҳаллаи Сайдалӣ Вализода баъди ҳамагӣ 3 соли ба кор пардохтани мактаб деворҳои он кафида фурӯ рафтанд. ба хотири садамавӣ буданаш дигар хонандагон дар он ҷо таҳсил накарданд. маҳалла 30 солаи муаллима кор мекунам. ин мактаб вақте ки мактаб ташкил шид, мактаб аз чӣ сабабе бошад ки ба садама гирифтор шид, ин шакли мо намедонем, ба садама дучор шид. ба мо ваъда доданд ки симхона мекунем, мактаб мекунем, ки ягон кас чора надид. баъди ба садама дучор шудани бинои ин мактаб бо кӯмаки як соҳибкори маҳаллӣ дар мавзеи дигари маҳаллаи Сайдалӣ Вализода мактаби наве сохтанд. аммо ба гуфтаи сокинон он барои як маҳаллаи калонхӯрдӣ мекунад. фарзандои мо 3-4 километр дур мераванд. баъди синфи хатми синфи 8 синфи 10-11 ноҳияи Муминобод мераванд, маҳаллаи қишлоқи Боғиябӣ, маҳаллаи Тудакавш мераванд. як сол қабл радиои Озодӣ аз вазъи ин мактаби вайрона гузориш дод ва мақомот гуфта буданд ки онро то ҷашни 30-солагии истиқлоли Тоҷикистон ба боғчаи кӯдакона табдил медиҳанд. сокинон мегӯянд ки ба ҷои обод кардани мактаб моҳе қабл чӯбу тахтаи онро канда ба куҷое бурданд. аз кадом ширкат будан ва аз куҷо будан ки омада дар як шабонарӯз канда бурдан боми ҳамин мактаба. намедонам ба куҷо бурдан. кишти ҳамиҷара ба мо медодан, мо ба таври ҳашар мо мекардем, обод мекардем. як ду се симхонаи дига обод мекардем. кӯдакҳои мо танқисӣ намекаштем аз нарасидани ҷои нишаст. аз раёсати маориф ва илми минтақаи Кулоб гуфтанд замини симхонаҳои ин макон ба онҳо тааллуқ дорад, вале дақиқа намедонанд ки боми мактабро кӣ кандаву ба куҷо бурдааст. то оне ки дар маҳалла мактаб бунёд мешавад, хонандагон аз дурии мактаб ранҷ мекашанду волидайн аз бозии кӯдакон дар вайронаҳо дар ташвиш хоҳанд монд. ин матлаби охири барномаи имрӯз буд. ташаккур аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ. то мулоқоти навбатӣ бинандагони азиз, шумо метавонед хабарҳои тозаро аз вебсайти радиои Озодӣ бихонед. гузоришҳои рӯз ва ҷолиб чун ҳамеша дар Озодӣ видео канали махсуси мо дар ютуб гузошта мешавад. ман бошам чун ҳамеша. субҳи фардо шуморо дар навиди бомдодӣ мунтазир мемонам. то фардо худо нигаҳдорад.